салому алайкум бародарони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Инак навори мо бародаро хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Навобод. Ориентир бародаро дар масҷиди нави Душанбе. бародарое ки хонаи канали мо медоранд, хонаи нави моро тамошо кунанд, ҳатман будои бародаро подписатсия кунед дар канал, обуна шавед, лайка биҷиқен. ҳар рӯз мо бародаро ҳар навори нав хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе мепартоем дар каналмо. Инак бародаро хона 3 сотиқаи ҳавлиш 3 сотиқаи 2 ошёна хона полни тайёр кардагиай, 100% хоно ҳама тайёрай, нав сохтагиай. 2 ошёна хона подвал дора. Подвалш 3x3 не баридон бародаро. Подвалш ин майдаҳа нахе баландиш дай 3x3 подвал. хона дуошёна, я бори дига бигем, канализатсия надора, кандагиан, мисол ванна туалет якум этажда, дуюм этажда ҳастай, об мисол мерава, просто кандагиана, ранги ки канализатсия ури, а так канализатсия нест. Бари хона медароем бародаро ба даруни хона. ина бародаро якум ошёна, 3 дар хона, ванна туалет, кладовка, кухня, якум этажда, якум ошёна. полный ремонт кардагиай, евроремонт бигем, ҳама даро як намуд, хоно ҳама тайёр, пол абой, хоно рамка задагиай хелош. Инаи хона якум хонашай чанд ба чандай? 3.5 ина якум хонае ки дар якум этажай. Свет, абой, пол шамбаминат, як триза дора тарафи ҳавлӣ. димги хонаш ишам тайёр кардагиай, абой, ламинат, рамка задагиай. Чанд ба чандай? 3.5 ду триза дора бари ҳавлӣ. свето ҳама гузарондагӣ, абой задагӣ, ҳама қоида тайёр кардагӣ. мегзарем ба сеюм хона. иҷаш детски будам. ин хона детскиай 3x3. хона ҳам абой задагӣ, болош ҳам хел тайёр кардагиай, ҳамаш ламинат, пол, детскиай хона 3x3. хона 3x3, як тризача дора тарафи калидори якум ошёна. иҷа кухня бародаро. кухняш 3x3, кафел задагӣ, розетка, абой, акошкача дора, айбари ҳавлӣ, ламинат, ҳамаш тайёр 3x3.
اینجا душавой, ванна, туалет, полни кафе задагиай, термикс, унитаз ҳама чизо часпондагиай. Чанд аст? 3 ба 2. Боло пластик. И кладовкаи бародарон. Кладовка ами где-то 2.5 ба 1.20 درش کاملا سروندگی در بیچه همش کگنده. گفتن همونیم یا بردیه برادرها که 3 در خونه، 1 ماشینه ده، وانه، توالت، گاردیرоб، کухня هسته بولودم. 3 در خونه، وانه، توالت، کухня، گاردیرоб نداره بولو. اینه خیلی площадкаш калон ай. мегзарим ба дуюм мошина. бародаро лестница ай читайор кадагиай чуяй янамуд созди хеле оҳанӣ нест мақсад. сразу мебарем ай лестница бародаро ай тарафи дасти чап як акушкаи намхе тарафи ҳавлӣ иш калонтарака иш чамхе ай лестница мефурой мебурой ай лестница рост димги акушка меша рӯ парои дарвоза мисол ҳавлиро мебина инҷа ҳавлӣ бародарое ки мақсад кадоми хонара наметавонанд ёфта ина масҷиди наве ки дар шаҳри душанбе сохтагианд ориентири немеяй пешти масҷидай. ина бародаро дуюм мошина охили 3 дархона 3 дархонае кухня надоранд кухня надора 3 дархонае ванна туалет душивой 3 хонаи калон. якум хона медроем няв триза дора тарафи ҳавлӣ 3.5 ба 5 ай хона бародаро болош рамка задагӣ аббои ламинат светок завдагӣ 3.5 ба чанд 3.5 ба 5 дарош ҳамаш як намудай. ина дигари хона медроем 4 ба 6 4 ба 6 ишам ванна задагӣ боло рамка задагӣ атриза ай бари хонай тушамаш так надай хона Испания яна хеле сирхак шкадаги полни свети обоям свети обой декор и чама чандай 4 ба 4 Испания бародаро яна полни тайёр кадаги акушкача бари ҳавлия масҷидина ламинат ҳамаш қоидави ина инҷо бародаро душивое ванна туалет ирам янги якум этаж ҳама чиш кагнадай кафелзадагӣ болош пластик термикс пермикс ҳамаш сатфер иш чанд ба чанда 3 ба 2 3 ба 2 об проблема нест бародаро об светошунам сатфои заид намекишанд мақсад хона састагаш нав кадагай састанаш хеле аҷоибутай бародарое ки мақсад занг мезанед
номрои якама мемонем. занги занин мисол нашод хуна. қати хидаш савдо хунун. ина бародароя бония рӯи дума нишон метем дошона гуфта намуне подвал ама светош как надо 3 сотиқ замин нархи хона чанд шид 1 миллион сомон нархи хона 1 миллион сомонӣ номерои телефон 915 14 13 25 зан зани бародаро номерои ина соҳиби хонара монден мақсад қатиш муомила кунед нашуд хона гуфта намондем ки бародаро канали моро дастгирӣ кунед ҳар рӯз мақсад ҳар як видеонаворои нав мепартем дар хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе бародарое ки хонаи фурӯшӣ дорен дар номерои ма зан занен боло да админ мебаранд номерои ман 915 61 53 53 зан занен мерем дар кадом минтақаи дар даруни душанбе бошад сиёмка мекунем хонатона раҳмати калон шоду фирӯз бошед.